Салом, дӯстони азиз, чӣ хел шумо? созн аст, коротон хуб? Ҳозир мо распаковкаи зуҳ мекунем, дӯстони азиз, тайёрӣ ба тӯй. Ман ба шумо ҳамаи харидҳои худамро ҳозир анамин влогамба мехоҳам, ки ман танҳо ҳамин обувҳомро нишон диҳам, дӯстони азиз, обувҳоямро, ва баъдан дар влоги дигари боз дигар чизҳоро нишон медиҳам. ҳамихел меравад. Сар мекунем, дӯстони азиз, аз ин обуви ман аз Dior заказ кардам, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, манам качестваш бисёр нағз ба ман маъқул шуд. Dior ин заказ кардам, дӯстон. ҳозир боз дигар туфлиҳоямро нишон медиҳам. дӯстони азиз, ин дуюмаш аз Valentino Garavani. Мудам чизои хушрӯя бисёр сахт нағз мебинам, дӯстони азиз. Барои диққат ҳаракат мекунам, ки чизои хушрӯ заказ кунам. Чинда якта чизое ки кам астан, кам мекушам. ина ба куртаи суд. ҳама куртакатиам, платьякатиам мешавад, дӯстони азиз, пӯшида. Платьякатиам шуд мешавад, юбкакатиам, ну современный либосокатиам мешавад пӯшида. Куртаи тоҷикикатиам пӯшида мешавад, дӯстони азиз. Манам ин дуюмаш, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, сеюм обув. Мана инҳоро фармоиш додам, дӯстони азиз. качестваш бисёр нағз, худошам хушрӯ, дӯстони азиз. Инам қати либосои современӣ пӯшида мешавад и национальный либосои тоҷикикатӣ. Меравем ба дигараш. Чорум обув, дӯстони азиз. аз Манино заказ кардам, дӯстони азиз. Бисёрам хушрӯ, удобный каблукаш. бисёрам фасон, бисёртар на платьяҳои дароз, куртаҳои тоҷикикатӣ хушрӯ меистад. ин аз Хуҷанд заказ кардам. Почти ҳама борум аз Хуҷанду Тошкент, дӯстони азиз. инам беҳад хушрӯ, качестваш ба ман хеле сахт маъқул шуд. дӯстони азиз, панҷум обувам. аз Манаин обув заказ кардам, дӯстони азиз. Мана инҳо. Инам бисёр удобный, бархатный, дӯстони азиз. бисёр ҳам хушрӯ, каблукашам удобный, бисёр баланд неин, хушрӯча, культурный, фасонак. ина заказ кардам. хай комментариё банависед, дӯстони азиз, кани чӣ хел обувҳоям. обуви охиронгӣ. тӯй ҳамон қадар тез наздик шудан мегирад, дӯстони азиз. боз проблемаҳо, боз хариду чизҳо бисёр мешавад. барои ҳамин ман ҳаракат мекунам, ки тез влог кунам. шумо ба ҳамин чизҳоя партум ва насиб худо хоҳад баъди тӯй дар хонаи нав бо домод ман хонаи нави худамонро нишон медиҳам. ва ҳама чизои навамро ба шумо боз нишон медиҳам. ин охирон туфли, инам Valentino. мана дӯстони азиз, ранги сурха худам сахт нағз мебинам. уже тирамош шуд, ман намедонам усбет мекунам. ин қача пӯшидан ё ин ки не.
Ну ҳар рӯз ё ки ҳар соат алиш мекунам ба фикрам дӯстон. Дӯстони азиз, биёд ба шумо ман тӯҳфаи худамро нишон медиҳам, ки аз Корея специально барои ман фармоиш дода шудааст. Thank you so much Simon for this amazing gift. I just still enjoying and I want to show this to my subscribers. Дӯстони азиз, инро ба ман тӯҳфа кардам. Шумо нишон диҳам. Ман худаш анами чизое ки дар кухня истифода бурда мешавад беҳад сахт нағз мекунам. Ана мекушоем, распаковка мекунем. Ана дӯстони азиз, нигоҳ кунед чӣ хел выбори фасон, чӣ хел интихоби хушрӯ ба ман беҳад сахт маъқул шуд. Насиб дар хонаи навам аз ҳаминҳо бо домод истифода мебарем. Гуфтам ба ин чой рехта ба домод медиҳам. Ина бинед дӯстон, чӣ хел хушрӯ, качестваш вообще супер ба ман маъқул шуд. Боз як бор раҳмати калон. Самое главное ба ман маъқул шуд дӯстони азиз. Ана дута стаканчики дорад, стаканги беш. Ҳозир дӯстони азиз, имрӯз ман барои худам treasure box заказ кардам. Дар онҷо тилловориҳоямро мемонам, украшения ва пул. Биёд ба шумо нишон диҳем кани. Дӯстони азиз, ман инстаграми ананани апаи нилуфарро мемонам. Шкатулкаҳошон беҳад арзон дар ҳамин сайт дӯстон. Дар дигар ҷойҳо, дар бозори Корвон ё дигар сайт ҳам хел бисёр қиммат. Ки дар сайти ҳамино арзон дӯстон. Даже ман надидам дар даруни ин ба ман тӯҳфа мондаги буден. Дӯстони азиз, раҳмати калон. Апи нилуфар барои чунин падаркаҳои хушрӯ. Даже ман заказ кардам, бо ман ба падарка равон кардем. Машҳур шкатулка ва нишон диҳам дӯстон. Ба шумо тавсия медиҳем, ки аз ана ҳамин инстаграми апаи нилуфар, ман ҳозир дар ҳамин ҷо менависам, номаша кадом инвай, бо закрепит мекунам ютубамро. Дар омада бинед он духтарои азиз, бисёр арзон шкатулкаҳошон. Пулотонам намесӯзад, ҳам арзон мехаридон, худокунда нас. Ана ҳозир ман ин маҳкам буда кунам шуданам дар кор. Қиммат дӯстон. Ҳамин шкатулкае ки ман ҳозир фармоиш додам, дар дигар сайтҳо то 400 сомона мегӯн дӯстон. Лекин дар ин сайт ман 195 сомон харидам. Арзон харидам, конечно. Вақти гуфтагим овардам дастафта кардам. Вақти гуфтагим оварда, ҷои гуфтагим ба додам. Ранги яхел курьеро поён фуро, боло фуро накарданду хушӯҳак оварда додам. Ман розӣ. Дӯстони азиз, o'zi мебинед, худатон баҳо медиҳед. ки баҳо мешавад. Арзидагӣ ман ранги сафедашро заказ кардам, барои он ки рангаш беҳад хушрӯ аст дӯстон. барои арӯсако, духтарако. дидед дӯстони азиз, чӣ хел хушрӯ качестваша бинед. Ана ҳамина ман 195 сомон харидам дӯстони азиз. Представите кунед. Боз дигар сайтда ба ҳамина 400 сомон фурӯхтодем. Манам барои ҳамин ман шумо тавсия медиҳам дӯстони азиз, аз сайти навин апаи нилуфар харид кунед. На танҳо шкатулка, балки ҳама ашёе ки барои кухня лозим, барои духтарон, занон лозим ҳастанд, дар онҷо фурӯхта мешавад.
برای من باز открытка монден, тухфаро монден дӯстони азиз. Ана баъд калитчаи ҳамин калитчаи зарин. Ана дидед дӯстони азиз чӣ қадр хушрӯ. Калитчаш кати қулф мекунем. Ман ҳозир қулф карда нишона медиҳам, лекин бо опши ман ҳамин кати қулф мекунем дӯстони азиз. Хай, короче, ба ман беҳад сахт маъқул шуд. Боз як мор раҳмати калон апайнифар барои ана ҳамин зебогӣ ва ҳамин зебогиро ба зебояк тӯҳфа кардед. Раҳмати калон. Нархашам дастрас. Доставщик ба курьер ба гап нест. Дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш доред подписаться кунед ва барои худ фармоиш диҳед. дар ин ҷо барномаи дигари мо давом дорад. Дӯстони азиз, ин сумкача боз барои худам барои ҳар рӯз заказ кардам. Handmade. Механи чизо бисёр нағз мебинам дӯстон. Аксессуари сумкача, пумкача. Ана рангашам хушрӯ. Кати тобистон ба ҳозир, кати платья, ҳамин чизо хушрӯ меистад. Ба ман маъқул шуд. Дӯстони азиз, ҳамин влогча буд. Дар наздикӣ боз як влоги калон мешавад. Навигариҳои бисёр мешавад. Бо Фирӯз аст влог монед. Дӯстони азиз, ба шумо рӯзи хубро таманно дорем. Пока-пока.